Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуме ки аз дуру наздик маро тамошо кардаесем, поддержка кардесем бардоро аз има миннатдорам. Хулас навори имзоон мошинҳо мешавад. Дар навори имзо кадом намуди мошин аст бардоро? Opel Astra F аст бардоро. Астраҷи бисёртар шава гуфтен аз рӯи комменти шумо мақсад имрӯз пешкаштон мекунам иншоалло. Ана барои реклама кардан дӯстон метавонед ки муроҷиат кунед. ВАЗ 2115 ҳастай. Daiwa Nexia аст бардоро. Хулас мошинои хуб, яъне ки ба таби дилтон мешавад гуфтагӣ умедвордаем. Навомагиё меҳмоно ҳатман дар канал обуна шидан фаромӯш накунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. Марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. Дӯстон мегзарем ба эълони якми имрӯзамон. Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, автори Саудо ТВ ҳастам бо шумо. Станоки пеноблок бурурӣ бардор азиз, нигоҳ кунед. Як қолаб, ду қолаб, се қолаб, ҳар як қолаб 6 тоги пеноблок мебурора. ин размери қолабу хоб 60 30 ба 20 хутон хит кардем бача азиз. асаҷа бировардем якчандта калон калон мешаванд. се қолаб дорад, дуташ 12 тай, як тайгаш боз 4 тайга 60 30 ба 20 боз як ду се тайга перегородкада даҳака мебурора бардор азиз. инаи маҳсулот чай алибастр мегирем. хоб қумо баъд семент хай об инаи дариҷа мекӯбем, вақте мерезем мекӯбемаш мерезем. короче пена генератор дора ҳамроҳи худаш, компрессор дора, миксер дорад. хоб аз ҷа хай хафша мегирем, шпател дар кор мешава, сатил дар кор мешава, қум семент, якним қопчаш хоб севним пеноблок метия. амира як қопчаш худаш короче 14 сомон ай 14-15 сомон як қопчаш. нигоҳ кунед бача азиз, якним қопчаш се та хайна бигирем, се пеноблок мебурора, се та пеноблокаш 20 сомони 60 сом бешава. хоб се кара таша 60 сомо, анаи як қопчаш 14 сомон. ҳисоб кунед, якним қопчаш 14 сом чанд та мешава. баъд натиҷа бизнес тайёр бардор азиз, нигоҳ кунед да. мақсад мо барои хона кардани хидм гирифтам, корбори хидма кардам, хонаҳома бардоштам баша азиз. баъд ина акама хидм дар ҳайси блогерӣ кор ки мекунам, ҳамин чиз ма дар кор нестай. кадомитон мехара ина марамат Ӯзбекистон заказ кардам, қариб ма дар ҳамин чиз 14 000 сомон ғалтид. касе мехара 12 000 сомон мефурӯшимаш. марамат инам дар WhatsApp бинависенен, адрес ноҳияи Восе, деҳаи Ҷаврез. ина дӯстон азиз, худохоҳ бо худам нишонтон метавонам тарзи тайёр карданша, айки ҷо гирифтани алибастра. хулас мефаҳмонам. занг занен, кадом да дар корай, занг занен, кадом дӯсту бардортон хоҳиши харидори аппарати пеноблок дора, дар ами навора падилиса кунен. зинда бошем бача азиз, худ бошен, лайкҳо рамонен. Саудо ТВ бо шумо. инак мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон дӯстон. ассалому алайкум подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, мардуми ютуб, хонахарои муҳтарам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. адресора бо диққат гӯш кунед бача азиз. ҷамоати Фрунзия, деҳаи Янги Турмуш. 7 сотих ду дар хона. чихеле ки дар видео дидисен фасон карда наворш кардем. хонаҳо барак, чор тараф маҳкам. нигоҳ кунед. дохили хонаҳо ремонт кардагӣ, барои зиндагӣ кардан тайёрай дӯстон. қолинтона мепартенда,
зиндагиро сар мекунем. Ина дигим хона. боз маълумоти пурраша аз ҳамин соҳибмулк мегирем. ҷамоати Фрунзия, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Янгитурмуш, ҳафсотихаҳай духонагаҳай 175,000 сомонӣ мега. бача дар 175,000 сомон шумо ҳамин хонаро метавонед бихарем бача азиз. хоб духонага ҳафсотиха баня аловхона дора, об свет дора. хеле шароит камай дӯстон. мактаб, масҷид, мағозаҳо наздикай, ҳуҷҷатҳо боша ҳамаш садфоизаай. рақамҳои ватсап дастӣ мегузорем. худотон бо маълумоти пурраша аз соҳибмулк мегирем бардор азиз. лайкҳоро монен, чӣ молу маҳсулот бошад дар ватсап роӣ кунен. дар боло тарафи дасти роста бинен рақамҳо барои реклама мондагием. чизе ки боша роӣ кунен дар канали Саудо ТВ рекламаи фасонаш мекунем. боз плюс дар тиктоки инстаграм реклама када ҳамин ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. боз нигоҳ кунем хонада ҳама тараф маҳкам кардагӣ, боз симемлокҳо вардагӣ, бениҳоят симемлоки овардан далнеши касе мегира хадаш бо ҳаму забора баланд мекунад. ина ҷӯйбори обу. хоб 175,000 аз уми канали мо Саудо ТВ занг зарен. худохоҳад бо арзонтон мекунад. деҳаи обод дӯстон азиз, ҳама тарафа қонун қоидааш хати. мақсад касе мегира ина марамад ошашава бигирен. лайкҳоро монен, подписатсия кунен, навора падилиса кунен, номерои соҳибхонаро дӯстотонро роҳ кунед. зинда бошед. мегзарем ба аълони сеюм. дӯстон ака ба ҳазур бошед наворои мошин саршид. Opel Vectra дар ноҳияи Рашт айни ҳол қарор дорад. гази бензин бовар ки даи нарх наво намеои хел мошин 18,000 плюс и ясола ҳуҷҷат утилизатсия мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. худаш дар ноҳияи Раштай бензин плюс газ коробкаш механика дӯстон объем моторш 1.6 18,000 сомонӣ шуд канесе бардоро. мақсад акада срочно пул дар кора бараем савдош мекунем мега. рақамҳои тоҷикӣ ва ҳам русиш чизе ки дидасен дар поёни навор ҳаст. метавонед ки шумо зангшон бизанен, рафта мошина аз наздик бибинен ва харидорӣ кунем бардоро. марҳамат, дер накунед. ба чорум эълон мегзарем. гуфтааст ассалому алайкум бародарҷон, астраҷи яъне ки астраҷиёро бисёр моненда. гап нест бардар. Opel Astra-G соли 1998 дар шаҳри Душанбе 43900 сомонӣ. бензини холия бардаро. объем моторш 1.6 оддӣ, коробкаш механика. рақамон 133 37 47 37 WhatsApp ва ҳам дасти ака метавонед ки сразу занг бизанед, рафта аз наздик бибинед. мошинча дар Душанбе. харидори ҳаққӣ биёя мега аз наздик бибина. бо насиб боша ягон чи муомила мекунем. мегзарем ба эълони панҷум. ба ҳазур бошем бардоро. эълон 15 тай навор мошини короткагим. Opel Astra-G соли 1998 дар Исфараҳай чорни свет бардоро. як татанировкаш мекунед 45,000 сомонӣ. бензини газ 98 сол мошин кӯҳна нестай. даи ҳолат даи сестани алакай бисёр ҳамаи одамое ки мақсад ҳамин намуди мошинро ҳайкаgan мефаҳмед. хутон света музика дора бо шавида бо шумодаи хеле қулай мешавад. дар Исфараҳай 45,000 мега газ бензин 1.6 объем моторш коробка бошад механика дӯстон. рақамош 985 88 66 46 WhatsApp ака ва ҳам дастиш марамат метавонед ки занг бизанед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фақат савдо мега дар назди мошин. занг бизанед касе ки харидори ҳақиқияти хизматорро утилизатсия дорад. дига чӣ мефармояд? ба эълони шашум мегзарем. Opel Astra-G соли 1999 як сол кам 10,000 бардоро. дарун салош бинед тоза акай бад нест фуруди ба шумо алакай маълум дар шаҳри Хуҷандай. бардори Хуҷандӣ агар Astra-G да ҳавас дошта бошед, мақсад ки маъқули дилтон боша, ҳатман метавонед ки акада занг бизанед. рақамоша мегумтон 928 70 1911 дар Хуҷандай 45,000 сомонӣ. бензини газ объем мотори 1.6 оддӣ, коробка хай маълума ки механика бардор. техосмотр дора, утилизатсия дора, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. камтар малияр ниш бардоро. хати кузовиш хай кор дора мега. уснаш ака боқӣ монда маълумотро бардоро метавонед ки айхиди ака занг зада пурсон шавен.
бо харидори ҳақиқӣ мега бипурса шолоки савдо дар назди мошин 45099 сол фикр мекунем ки дар нархш арзанда аст. фикри ҳақиқататон дар комментария бинависед мардуро. эълони ҳафтум мегзарем бо аз австралиҷӣ мардуро. соли 1999 дар бохтар ай соли 97 98 бардоро шумо яне ки хитон силова кардем гуфтен акай ҳамин тараф аями соло мақсад болотар боша марҳамат бардоро дар бохтар ай 42500 сомонӣ 500 сом кам 43 таш мега бензини газ дар бохтар дар Қурбонтепа абиё мотор 1.6 коробка яне механика. ҳолати мошин бад нест вроди ай хитон ба чашми сар дидестен светиш сафед бално 80% абиё мотор ҳамаш яне ки ҳолати беҳтарин да карочи механика рақамоша мондагим бардоро занг бизанем. эълони 8 мегзарем боз аз траҷи мею ки ранги мошин боша хеле гоночне бардоро. солиш 1999 дар душанбе дар айриш гашта яй хай асфалт ранги ҷои мо мақсад хеч хурофаси нест бардоро хадам бар бачаи деҳотиям бензини газ абиё мотор 1.6 коробка механика рақам 716 65 58 85 дӯстон ватсап яка ва ҳамдастӣ марҳамат занг бизанед мошинча дар душанбе айни ҳол дар беҳтарин ҳолат қарор дорад дар ҳолати хуби техникияи мошин бардоро. ба эълони нӯҳум мегзарем Opel Zafira ям вкуси шумо яне ки табъ бая гуфтан дар ноҳияи Раштай 39000 сомонӣ бардоро солиш 10000 ана ҳақиқати такси бизани агар пакриват мекна бародар абиё моторш 1.8 хай 02 фарқ мекна ай обични мошино усоиш туғурия газ бензин коробка механика иҷада бардормон моика бурда мақсад қулай шава ана вор гирифтам пешкаш мекардем рақам 987 2302 69 дӯстон ватсап ва ҳамдастӣ яка як сола ҳуҷҷат утилизатсия дорад 4 балони 80% бо пили самаӣ. эълони даҳум мегзарем Mercedes Benz C-класс дӯстон солиш 2001 ай мошинча танировка каги чотка ба қагия дар душанбе айни ҳол 39500 сомонӣ моторш 1.8 холи бензин коробка боша бардоро автомат механика нестай 2001 механика нест автомат 39500 сомонӣ 4 нисвет бардоро. ина марҳамат касе ки ҳамин Mercedes S-класс ҳавас дошта боша C-класс бро дарнаш бад нест бардоро хай Mercedes хай хадам беҳад ҳавас дорам машина 4 дар электропакет бо чид мефура боқӣ монда маълумот айхир як каперс бардор 11 эълон мегзарем Mercedes Benz V201 дӯстон солиш 90 мози нарх шабугу мумкин ки буварм накунем 27000 нархи Mercedes бардоро чорни свет моторш хай камтара калонтар дейрона моторш бардоро коробкаш механика 90 сол уже ё механика рақам 937 90 68 38 ватсап яка ва ҳамдастӣ марҳамат занг бизанед дар беҳтарин ҳолат қарор дорад мотор коробка хадои ҳамаш 100% кузов ягон пусидаги надорад утилизатсия техосмотри солона дорад бо пили самаи бардоро. ина марҳамат агар дӯстдорои Mercedes V201 боша агар ҳатман акада метавонед ки занг зада муроҷиат кунед. 12 эълон мегзарем дӯстон навори Nexi омадем бо насиб боша вазоа мия дайво Nexi солиш 1995 дар душанбе ай айни ҳол қарор дорад 12500 сомонӣ неки ҳуҷҷатош бардоро нав бучидеге мега 12500 бензини газ абиё мотор 1.6 коробка механика рақам 973 15 37 ватсап яка ва ҳамдастӣ дар беҳтарин ҳолат қарор дорад коробка ва хадои ёш бардоро қатъи 4 балон нав ё 100% аккумуляторшам хуб яне фақат ки ҳуҷҷат надорад тамом мошин нахаду яне. эълони 13 мегзарем боз дайво Nexi солиш 1995 дар ноҳияи Истаравшан айни ҳол мошинча қарор дорад 12000 сомонӣ нархи мошина бардоро газ бензин абиё мотор 1.5 01 фарқ кардасе аллакай ба шумо маълум коробка механика рақам 929 41 охириш 4 та 0 яъне 4 та 0 ватсап яка ва ҳамдастӣ метавонед ки якада занг бизанед ҳолатш хубай беҳтарин ягон ҷош хеле кафидагӣ пусидагӣ надора мега камон срочно аз ҳисобе ки маблағ дар корай чашгошам варид надора бардоро ина бинен агар мақултон боша рафта як аз наздик
қатякамон сария пиёла чой муомила кунем қатями мошин. мегзарем ба аёни 14 ваз 2115 2001 сол мошинча навай ба қача мегуфтем одам дар душанбе 12000 нархи мошин газ бензин аби мотор 1.7 коробка механика рақамон 171 55 80 55 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ метавонед яка да занг занг муроҷиат кунед. мошинча бошад дар ҳолати хуб на хадоя бардоро документ утилизатсиям дора 12000 нархи мошина мега дига чид мефаровардар на марҳамат хеле нархора автотеви пешкаш шумо мегардонам бардоро фақат дастгирии лайк ва подписатсияро фаромӯш намекунем насиб бошад зангуларо зер кунед кайки ки ман видеои мошино кунам ё ки хонаҳо ба шумо аллакай мерава бардоро ваз 2115 солш 2003 ана ира нархша мегум тон бардоро мумкин ки бовар накунед дар душанбе бензини холи абиё моторш 1.5 коробка механика 8000 сомонӣ бо камтарайга савдо мешавам мега акамон шояд ки да ҳафта бутада ака гуфтем акамон рақамон 107 73 16 16 WhatsApp яка срочно фурӯшия илтимос фақат харидорои ҳақиқии занг зан мега аз наздик боз насибоша муомила мекунем. Шербачаҳо расидем ба анҷоми барнома. Як дона лайкча ва подписатсияро фаромӯш намекунем. Барои реклама ҳатман муроҷиати шумо зарур аст. боқӣ дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда. Худои ёру мададгортон, паноҳтон ба Худо широинар.